ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар назди боғи айнӣ қарор дорем. аз ин тараф бадан асос мешавад ва дар ин ҷо боғи айнӣ. хонаи имрӯзаамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. дар якум ошонаш маркази савдои айнӣ. хона дар 14 ошона ҷойгир аст. бисёр бад гап намезанем, рафтем. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз ду тараф раҳ дорад ва ман ҳамин площадкаи назди хона мебошад. мебуроем ба 14 ошона. дар чипхатия лифтам чипхатия. марҳамат дӯстони азиз, хонаи имрӯзаамон ман ҳамин хона мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ се хонага бо масоҳати 68 метри квадратӣ дар 14 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 14 ошона иборат аст. ҷойгир мебошад дар рӯ ба рӯи боғи айнӣ, доми супермаркети айнӣ. марҳамат, шуруъ мекунем дар ин ҷо. ҳоҷатхона бо ҳамом, чихеле ки мебинед як коридори дароз аст. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ошхона ва сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунем. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. шуруъ мекунем аз ҳоҷатхона бо ҳамом. чихеле ки мебинед, фишори об хуб аст. инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, меҳмонхона. тамошобинони азиз, ин чизое ки мебинед аз соҳиби хона мебошанд, ҳамаашонро мебаранд. дар ин ҷо ҷои телевизор мебошад. марҳамат. ин ҷо бошад дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи истиқоматӣ мебошад ва ин ҷо ошхона. дӯстони азиз, ман ҳамин яхдона мебарам. шумо метавонед дар ин ҷо як парда кунену ошхона ба ҳуҷраи истиқоматӣ тақсим кунед. чихеле ки мебинед, трезу ҳамаш ҳаст. ва ин бошад сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳуҷраи хуб яъне спальня мебошад. марҳамат дӯстони азиз, ман ҳамин телевизорам мебарам. трезаи байни ҳуҷрагӣ дорад. нархи хона бошад 485 000 сомонӣ. боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. боз худ расо мекунем, срочно фурӯхта мешавад. хона дар минтақа бениҳоят хуб ҷойгир аст. худи бино дар сари роҳи калон, рӯ ба рӯи боғи айнӣ, мактабҳо, садикҳо, беморхона, супермаркет ва дигар чизҳои даркорӣ ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд. бо транспортам мушкилӣ нест. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 907 1455 15 танҳо дар ватсап ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барои кор. худо нигаҳбон.